салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 31 июл ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Додситони кулли Тоҷикистон гуфт бар асоси иттилои дастрас баъзе аз занони тоҷик баъди пайвастан ба давлати исломӣ мавриди сӯиистифодаи ҷинсӣ қарор мегиранд. Юсуф Раҳмон дар як нишасти матбуотӣ дар душанбе имрӯз гуфт ки бархе аз занону духтарони тоҷик ки ба гурӯҳи давлати исломӣ пайвастанд ҳадди аққал то 5 бор шавҳар карданд. ба иттилои ӯ рӯзи 30 июл бо ёрии мақомот як зани тоҷик аз Сурия оварда шуд ки баъди марги шавҳараш тақрибан тӯли 1 сол мавриди сӯиистифодаи ҷинсӣ қарор гирифт. Додситони кулл дар бораи дороиҳояш ҳам дар ин нишасти матбуотӣ маълумот дод. Якта автомашина 7 сол нишон дада мешавад. در مقامات پروکراتور و سرپرستان شما در بازار داریم خیلی نیستند. масъулони додситонии кулл дар ин нишаст инчунин дар посух ба саволи журналистон гуфтанд ки ҳеҷ парвандаи бевосита дар нисбати Муҳиддин Кабирӣ раиси ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон ифтитоҳ нашудааст, вале прокуратураи генералӣ дар мавриди хусусигардонии ғайриқонунии як бемористон ва ғайриқонунӣ ба фурӯш баровардани қитъаҳои замини ин иншоот санҷиш ва тафтиши пешакиро идома медиҳанд. раҳбарияти Палатаи ҳисоби Тоҷикистон мегӯяд таҳқиқи қазияи нопадидшавии $116,000 фонди глобалиро анҷом дода маълум кардааст ки бахши аз ин маблағҳоро як ширкати тиҷоратӣ аз худ кардааст. ин қазия ки баъди нашраш дар радиои озодӣ мавриди нигаронии президент Эмомалӣ Раҳмон низ шуд, ба фаъолиятҳои кумитаи ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ иртибот мегирад. ин маблағҳо барои барномаҳои мубориза бо спид ва сил ба Тоҷикистон аз ҷониби фонди глобалӣ ба ҳайси грант тақдим шуда буд. ин маблағҳо гарчанде сарф шуда бошанд, локин самаранокии ин маблағҳо дигар намешавад. дар нишасти раҳбарони Палатаи ҳисоби Тоҷикистон инчунин хабар дода шуд ки алайҳи 6 мақомдори собиқи Бонки миллӣ барои вайрон кардани низоми фурӯши асъори хориҷӣ ба Додситонии кулл шикоят ирсол шудааст. ин ниҳод мегӯяд ки бар пояи аудит ё санҷиши Бонки миллӣ маълум шудааст ки 6 мақомдори собиқи ин ниҳоди молӣ барои болоравии якбораи қурби $1 дар кишвар айбдор шуданд. ҳоло бояд Додситонии кулл баҳои ҳуқуқии худро ба кори ин масъулин бидиҳад. қурби $1 аз охирҳои соли гузашта рӯ ба болоравӣ ниҳод ва $1 аз 5 сомониву 20 дирами соли гузашта ҳоло ба 6 сомониву 52 дирам расидааст. дар оғоз мақомоти собиқи Бонки миллии Тоҷикистон чунин болоравии бесобиқаи қурби $1 дар баробари пули миллии сомониро кори дасти саррофон меномиданд. вале баъдан ин ҳолат боис ба барканории кулли ҳайати раҳбарони Бонки миллӣ шуд. ҳудуди 2,500 сокини ноҳияи Фархор ки дар муҳоҷирати корӣ дар Русия буданд, ба хотири ифротӣ нашудан бо даъвати мақомот ба ватан баргаштанд. дар ин бора ба хабарнигорон дар Фархор раиси ноҳия Раъно Раҳимзода хабар дод. вай гуфт ки ин бозгашт бо хоҳиши худи ҷавонон ва талоши волидону ҳукумат сурат гирифт. Раъно Раҳимзода мегӯяд ки ин миқдор баргаштаҳо аз ҷамъи умумии 11,000 сокини Фархор мебошанд ки дар муддати 6 моҳи соли ҷорӣ ба Русия барои кор рафта буданд. мақомоти Тоҷикистон моҳҳои охир таблиғоти зидди доиш ва ифротгароиро вусъат бахшида дар тамоми сатҳҳо дар бораи хатароти узвият дар гурӯҳи давлати исломӣ суҳбат мекунанд. шаҳри Пекин, пойтахти ҷумҳурии Чин, маҳалли баргузории бозиҳои зимистонаи олимпии соли 2022 интихоб шуд. ин хабарро имрӯз раҳбарияти кумитаи байналмилалии олимпӣ эълон кард. шаҳри Пекин дар ин рақобат бар шаҳри Алматӣ, собиқ пойтахти Қазоқистон, пирӯз шудааст. овоздиҳӣ имрӯз дар шаҳри Куала-Лумпури, Малайзия баргузор шуд. Тоҷикистон ҳам яке дигар аз кишварҳои ширкатдори бозиҳои олимпӣ ва дигар навъҳои мусобиқаҳои варзишист. ҳоло гурӯҳе аз духтарони ҷудочии тоҷик ба мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон омодагӣ мегиранд ки қарор аст моҳи оянда дар Босния ва Ҳерсоговина баргузор шавад. Шоҳида Қаландарова ва Шукрона Қарчиева айни замон бо ҳидояти мураббиёнашон дар Тоҷикистон ҳамарӯза тамрин мекунанд ва умедворанд дар ин мусобиқоти ҷаҳонӣ ки рӯзҳои 25 то 30 август баргузор мешавад, пирӯз мешаванд ва парчами кишварро ба ифтихори онҳо
боло мебардоранд. ҳар ду гӯштигири ҷавони тоҷик токунун дар чандин мусобиқоти дохиливу хориҷӣ пирӯз омаданд. ва бо таманнои пирӯзӣ ба варзишгар духтарони тоҷик даъват мекунем барои дарёфти хабару видеои бештар ба сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ фейсбук, твиттер, ютуб ва ҳам замимаи радиои озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.